маҳмуҷон муқимов ягона собунпази тоҷик аст. ӯ ба ин ҳунар 5 соли пеш рӯй овард. дар оғоз собунро танҳо барои фарзандонаш ва баъдан барои дӯстонаш тайёр мекард. акнун барои шумораи муайяни мизоҷон собун мепазад. ин маҳсулотҳо ҳамаш маҳсулотҳои берун аз тоҷикистон аст. барои ватанӣ нест. Ватанӣ фақат равғани кунҷит аст. худи равғани офтобпараст ки аз дигар ҷо меоранд, анҷо мебошад, ҳаз меорад, дастрас кардан метавонем ахир тоҷикистон. А дигарош аз тарафи Россия. ӯ ҳеҷ дастгоҳи махсус ё корхонаи вижа надорад. собунро дар шароити хона ва дастӣ тайёр мекунад. баллончаи газ, дегчаи махсус ва анвои гуногуни равғанҳову моеъи хушбӯйкунанда асоси кораш аст. ё ҳар кадомаш пропорсия хича дорад. каму зиёд не. Агар ина хато кунӣ, ё собун сифатш паст мешавад, ё баданам мумкин пуста қоқибат кунад. Барои ҳамон як чизи муайяни хича дорад. дар аввал ҳудуди 28 навъи собунро таҳия мекард, аммо чун талаботи мизоҷонро дид, ҳоло танҳо 14 навъи онро истеҳсол мекунад. чанде пеш бо иҷораи мағоза маҳсулоти худро ба фурӯш гузошт. муштариёи мо асос худи меҳмонои хориҷӣ буданд. дар ярмаркҳо ҳамон меомаданд харидорӣ мекарданд. ҳозир мардуми худмон шиносоӣ надорад барои собун. дорад мисол аз 100% мумкин 10%, 15% мардуми худмон шиносоӣ дошта бошад. зиёде аз нафарони худмон надорад шиносоӣ. барои ҳамон ҳай собунҳо харидорӣ намекунанд ё намедонанд. ҳаҷми кораш калон нест. бештар аз рӯи фармоиш амал мекунад. таври худаш мегӯяд мардум аз кори ӯ камтар огоҳанд. баъзан то 5 дона собунро ҳам дар як моҳ фурӯхта наметавонад. да фарқ надорад ки таркиби ида чӣ истифода бурдагӣ. асос ки дар 2.5-3 сомон харидорӣ кунад. роғани худи зайтун 100 граммаш 10 сомон 15 сомон меғалтад. 20 сомонш мегӯяд харидорӣ намекунад. арзиши як дона собуни пухтаи маҳмуҷон аз 10 то 25 сомонӣ аст. мегӯяд нархи равған ва моеъҳои хушбӯйкунанда таъсири хешро ба нархи собун ҳатман мегузоранд, вале ба таъкиди худи ӯ тамоми ин маҳсулот органикӣ буда, дар омода кардани ин собунҳо аз маҳсулоти кимиёӣ истифода намешавад. онҳое ҳам ки аз таркибу тарзи омодашавии собунҳои маҳмуҷон огоҳӣ доранд, ба маҳсулоти ӯ бартарӣ медиҳанд. ман он ҳафта гирифта будам аз ҳамин собун. баъд вай ин барои сар ҳамин лечебнида хеле вай мақсад хориши сараш мондагӣ духтарам ба фоида кардааст. лекин нағз хеле вай кафкашам нағзу нашуд хушрӯй. собунҳои истеҳсол кардаи маҳмуҷон ҳарчанд дар бозор харидори зиёд надорад, аммо дар намоишгоҳҳои дохилу хориҷ тоҷикистонро муаррифӣ мекунад. оянда агар мардум шиносоӣ пайдо кунад, барое ки мо навина магазин кушодем, мағоза кушодем, ина овардем мондем, мегӯем ки як мардум бия бибина шиносоӣ, харидору зиёд шаванд, кӯшиш мекунем ки ҳамин чиза мо дар бозор дар дигар мағозаҳо худи ворид кунем, ҳамаш ҳуҷҷатгузорӣ кунем, ворид кунем. ҳозир ин барои шиносоӣ кардани мардум мондагӣ. маҳмуҷон орзу дорад коргоҳи истеҳсоли собун барпо кунад ва аз ҳоло ин ҳунарро ба фарзандонаш меомӯзонад.